4 нафар сокинони шаҳри Роғун ки дар ҳудуди ноҳияи Нуробод ба дуздии ноқилҳои алюминӣ аз симчӯбҳо даст доштанд, боздошт гардиданд. Ин гурӯҳи ҷиноятпеша ноқилҳои алюминиро ба шаҳри Душанбе интиқол дода, ба фурӯш бароварданд ва маблағҳои ба дастовардаашонро байни ҳам тақсим намуданд. шарҳи васеъи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. бо мақсади таъмин намудани аҳолӣ бо шароитҳои беҳтар муосир дар тамоми қаламраи мамлакат навгонию бунёдкориҳо ба мушоҳида мерасад. бахусус вобаста ба бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар мавзеъҳои зериобшаванда ва деҳаҳои атрофи он барномаҳои махсусе татбиқ гардида истодааст, ки ба рӯзгор ва сатҳи иҷтимоии ояндаи аҳолӣ таъсири мусбии домонадор дорад. бахусус таъмин намудани аҳолӣ бо нерӯи барқ аз нав гузоштани зерсутунҳо барои интиқоли барқи шиддатнок аз нерӯгоҳ то ноҳияҳои водии Рашт яке аз нақшаҳои стратегии ҳукумат аст. бо сарфи маблағҳои зиёде дар ин самт корҳои аз навсозӣ идома дошта бошад ҳам, вале пешрафту ободии ҷомеа барои шахсони ғаразпеша ва ҷинояткор ҳеҷ аҳамияте надорад, чунки чунин тоифа танҳо дар андешаи манфиатҳои хусусию нафсонии худанд, на зодгоҳу диёр. ҷамоати деҳоти ба номи Иззатулло Ҳалимови ноҳияи Нуробод, ки дар яке аз мавзеъҳои наздик ба обанбори нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҷойгир аст, хатти интиқоли пуршиддати нерӯи барқ аз шаҳри Роғун ба дигар ноҳияҳои водии Рашт тавассути ҷамоати мазкур мегузарад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Нуробод хабари оперативӣ ворид гардид, ки шахсони номаълум ноқилҳои барқи пуршиддати алюминро дуздидаанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Нуробод мавзеъ ва ҳудуди деҳаҳое, ки дар он ҷинояти дуздии ноқилҳо содир гардидааст, таҳти мушоҳида ва назорати оперативӣ қарор дода, дар натиҷа гумонбарони ҷиноят муайяну дастгир карда шуданд. инҳо Саидзода Бахтиёри Ҷамолиддин соли таваллудаш 1997, Расулу Фирӯз Абдуфаттоевич соли таваллудаш 1998, Паталзода Ҷумахон Тоирович соли таваллудаш 1999 ва Давлатзода Бахтиёри Ятим соли таваллудаш 2001 сокинони деҳаи Саидон, ҷамоати деҳоти Сичароғи шаҳри Роғун буда, аз рӯи маълумотҳои оперативӣ охирҳои моҳи декабри соли 2020 шабонгаҳ дар ҳудуди деҳаҳои Бедихо ва Кумбаки шоҳи ноҳияи Нуробод аз 8 адад сутунҳои нерӯи барқ 1500 метр ноқилҳои алюминиро, ки ҳанӯз ба ҷараёни барқ васл нагардиданд, бурида ноқилҳои бо роҳи ҷиноят ба дастовардаашонро то зодгоҳашон деҳаи Саидони шаҳри Роғун оварда пинҳон намуданд. рӯзе пас аз содир кардани ҷиноят гумонбарон бо мақсади ба пойтахт шаҳри Душанбе овардани ноқилҳои алюминӣ бо ивази маблағи муайян автомашинаи тамғаи Санг Юнг Мусо, ки ба шаҳрванд Икромиддин Талбаков тааллуқ дорад, киро намуда то ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба корхонаи қабули оҳанпораҳо дастрас карда ба соҳибкор Маҳмадулло Хоҷаев ба маблағи 3450 сомонӣ фурӯхта гумонбарон байни ҳам тақсим намуданд. аз кирдори ҷинояткоронаи ин гурӯҳи муташаккил шабакаҳои барқи ноҳияи Нуробод наздики 10 000 сомонӣ зарар дидааст. вобаста ба кирдори ҷинояткоронаи ин гумонбарон дар бахши тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Нуробод бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд.